Салому алейкум, бародаро, хушомтон ба канали ман. Марҳамат, лайка зентон, подписация фаромӯш накунтон. Бародаро, заминдоро беин ки инде заминаш бошад, дарахтош би дору задани бошад. Бародаро, мана марҳамат, ин трактори дорузанак дар чилгазӣ лубои хел дарахтҳо мезанад. Дарахти каломи майдами ҳамааш бин напораш ба қувват. Агар дорузадани бошадон дарахтотомо марҳамат, номери телефон екрананда ҳай, телефон мекунтон. Мана агар хоҳитон, агар мо доруҳоша қити худамо гирифтем барем, нахоҳитон агар худотон харида мебиёртон, мезанем, нархаш дагаварно инсоф мекунем. Албатта барои ҳамин мана номери телефон екрананда ҳай. масъалаи дорушу бародаро, даҳни фаранг дакор, ДДД, оҳак. бо ягон хел доруҳотон бошад, дабавид мекунем бародаро. даҳни фаранг, ДДД, оҳак. обкара бошка бо аллашкара мисол через филтр гузаронда бародаро мезанем мо. мана барои дастгириятон якҷон ташаккур. Лайка зентон, подписация фаромӯш накунтон, телефон кунтон.